Ҷада дута духи пеши пеши Фаберлик, духи мужской Викинг ма ба акома заказ кардам. Подростко дани мешава, бачаҳои ёш дани мешава, мардако дани мешава. Буш бениҳоят бӯи хушрӯ дорам. Аком ҳар хел духиёра намешавада, духиёи арзон неки ами духиёра уже сеюм бор ма ба акома заказ кардастам. Бисёр духиё хоридан шуд ами духиё. Бо ма ба худма духи Элизар заказ кардам. Ини духи хушрӯай, духи женский, буш бениҳоят хушрӯай. Ма вот, например, дугоном буша чувствовать мекунам, мепурсам: «И чӣ духи Сабрина, чӣ духи?» Вот мана мефурам хеле духи. Барои ҳамин заказ кардам бо ба худма. Бо акция будай, ами духиро заказ кардам, в подарок пудра шиммер будай. И пудра шиммер арӯсо дани мешава, духтарои ёш дани мешава. Ами пудраро мекунем, бо буш парфюмерный запах, бӯи хушрӯ рӯтон мекунани, баъд бо блестящий мешава. Барои ҳамин обязательно заказ.